Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, ҳамватанони меҳрубон. Ман Саидмурод Давлатов. Мумкин ки шумо шиносед, зиёда аз 10 китобҳои ман машҳури дунё ҳастанд. Ман аснодам ёд метиҳам мардума чӣ хел сарватманд шудан, чӣ хел бизнес сохтан. хонандагони ман ин мардуме ҳастанд ки мехоҳанд ки ояндаи худашон созанд. дар муддати 15 сол зиёдтар ман якта аз китоби беҳтарине ки имрӯз бурмад 15 сол зиёдтар меҳнат кардаги ҳастам. Чӣ хел миллионер шудан дар Таджикистон. Ин бо забони русӣ буромадаги аст, бо забони тоҷикӣ тарҷума шуда истодааст. Кадом ақидаҳо, кадом фикрҳоя кардан дар кор, кадом бизнес модела вибар кардан дар кор, кадом направление ба кор кардан дар кор ки бизнеси шумо аз Таджикистон бизнеси ҷаҳонӣ шудан тавонад. Ин китоб барои ҳамон одамое ки орзу дорад ки миллионер шуд, орзу дорад ки бизнеси дунёи сохтан тод. Хонед, омӯзед, ватанамоя созед. Аз хонасозӣ ба ватансозӣ, аз маҳалласозӣ ба миллатсозӣ биед. Ман орзу мекунам ки аз тамоми гӯшаи канори ин давлатҳои дунё мардуми тоҷик ҷамъ шуда имрӯз ин ватана месозад як рӯз на як рӯз. Ба орзуи нек, то боздид, барори кор шумо ба.